дар доираи таҷлил аз ҷашни 33-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Вахш якчанд иншооти нав мавриди истифодаву баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ифтитоҳи бинои нави таълимӣ иборат аз 8 синфхонаи дарсӣ ва ҳуҷраи ҳунаромӯзӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни истиқлоли давлатӣ боиси хурсандии омӯзгорону хонандагон ва аҳли ҷамоатчигӣ гардид. зеро ба гуфтаи масъулин бинобар сол аз сол зиёд гардидани теъдоди хонандагон мушкилоти норасоии ҷойи нишаст пеш омада буд. акнун бо бунёду мавриди истифода қарор гирифтани бинои нави таълимӣ ки барои 400 ҷойи нишаст дар 2 баст пешбинӣ шудааст, барои боз чанд соли оянда масъалаи норасоии ҷойи нишаст дар ин муассисаи таълимӣ матраҳ мегардад. бинои нави таълимӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд бунёд гардида, тибқи лоиҳа дар сохтумони он талаботи соҳа ба инобат гирифта шуда, барои раванди самарабахши таълиму тарбияи муҳассилин шароити муносиб фароҳам оварда шудааст. ба муносибати ҷашни 33-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 20 симхонаи иловагӣ барои 500 хонанда дар як баст ба истифода дода шудааст. ин дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 76, 22, 29 ва 30 мебошанд. айни ҳол сохтумони 57 симхонаи дигар дар назди 12 муассисаи таълимӣ барои 1425 хонанда сохтумони симхонаи дар назди муассисаҳои таълимӣ рафта истодааст. боварӣ дорем ки дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ин сохтумонро сохта ба истифода медиҳем. ба ҳамин тартиб дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни истиқлоли давлатӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 29 низ бинои иловагии таълимӣ иборат аз 4 синфхонаи дарсӣ бо 200 ҷойи нишаст дар 2 баст мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. тибқи иттилоъ, иншооти тозабунёди соҳаи маориф аз ҷониби сокинону соҳибкорони маҳаллӣ дар заминаи дастгирӣ аз сиёсати маорифпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд гардида, дар он шароити мусоиди таълиму тарбия фароҳам оварда шудааст. тавре иброз гардид, соли қаблӣ низ қисмати дигари бинои таълимии муассиса бо дастгирии аҳли ҷамоатчигӣ мавриди истифода қарор гирифта буд ва ҳамин гуна ташаббускорӣ минбаъд низ идома меёбад. кӯшиш мекунем ки бо баҳои хубу аъло таҳсил намуда дар оянда соҳиби касб гашта дар пешрафт ва гулгулшукуфоии кишвари азизамон саҳми арзанда гузорем. дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни 33-умин солгарди истиқлоли давлатӣ дар назди муассисаи таълимии рақами 76 низ бинои нави иловагӣ иборат аз 4 синфхона мавриди истифода қарор дода шуд ки боиси хушҳолии аҳли омӯзгорону хонандагон гардид. тибқи иттилоъ, синфхонаҳои тоза ифтитоҳ барои фарогирии 200 хонанда дар 2 баст ба таълиму тарбия пешбинӣ шуда, дорои шароити муносиби дарсомӯзӣ мебошад. иқдоми мазкур бо ташаббуси масъулини мақомоти маҳаллӣ ва дастгирии аҳли ҷамоатчигӣ хусусан соҳибкорони маҳаллӣ роҳандозӣ гардида имкон медиҳад ки мушкилоти норасоии ҷойи нишаст барои чанд соли оянда бартараф гардад. омӯзгорони муассиса аз чунин дастгириву фароҳамсозии шароити мусоиди корӣ изҳори ҳавасмандӣ карда иброз доштанд ки барои таълиму тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ тамоми қобилияту маҳорати касбии худро дареғ намедоранд. мавриди истифода қарор гирифтани бунгоҳи нави тиббӣ дар рӯзҳои таҷлили ҷашни 33-умин солгарди истиқлоли давлатӣ дар деҳаи бустони ҷамоати деҳоти 20-солагии ноҳия низ боиси хушҳолии сокинон гардид. зеро ба гуфтаи онҳо деҳаи бустон аз соли 1982 ташкил гардида то ба ҳол бунгоҳи тиббӣ надошт. тибқи иттилоъ, бунгоҳи нави тиббӣ бо дастгирии сокинону соҳибкорони маҳал бунёд гардида аз 5 ҳуҷра иборат мебошад ва минбаъд дар он мутахассисони соҳа ба беш аз 2400 нафар сокинони деҳа хизмати тиббӣ мерасонанд. ташаббускорони иқдоми мазкур бо сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш қадршиносӣ гардиданд. баҳри истиқболи арзанда аз ҷашни 33-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳот таҳти унвони шукӯҳи истиқлол чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ фароғатӣ идома дорад ки дар чунин тантанаҳои истиқлоли ватан хурду бузурги ноҳия бо якҷаҳон фараҳу шодмонӣ ширкат менамоянд. тибқи ҷадвали баргузории чорабиниҳои ҷашнӣ ин навбат бо ташаббуси аҳли ҷамоатчигии деҳоти Тоҷикобод дар маркази ноҳия барномаи бошукӯҳи идона доир карда шуд.
воқеан ҳам истиқлолияти давлатӣ дастоварди бузург дар таърихи давлатдории тоҷикон буда мафҳуми арзишманд ва дар навбати худ калиде мебошад ки ноил гардидан ба он шарафи бузург барои ҳар як миллат аст. истиқлолияти давлатӣ ба он мусоидат намуд ки рушди босубот дар кишвар таъмин гардад, сатҳи некуаҳволии аҳли ҷомеа беҳтар ва натиҷаи бузург дар ҳаёти сиёсӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ ба даст оварда шавад. аз рӯҳияи болидаву ифтихори баланди ватандории ҳар як сокини ноҳияи Вахш бар аъло эҳсос мегардад ки давоми пойдории истиқлоли давлатӣ маҳз бо талошҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сол аз сол ваҳдату ҳамдигарфаҳмӣ дар мамлакат мустаҳкаму қавӣ гардида арсаи байналмилалӣ ба маротиб боло рафта истодааст. маҳз пойдории истиқлоли давлатӣ ва сулҳу осоиштагӣ боиси рушду пешрафти тамоми самту соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат бахусус ноҳияи Вахш гардида сокинон бо дастуру ҳидоятҳои ояндасози роҳбари давлат ва меҳнати ҳалоли худ ба зиндагии шоиста ноил гардида истодаанд.